салом алейкум мардум. Ман ҳамон бародаре ҳастам, ки рӯзи 20 ниёз ба кӯмаки шумо буд. Ман дар сомонаи интернетӣ як видео партофта будам ва баъдан сидқан гуфтанӣ ҳастам, ки худованд ин хайри эҳсонои шуморо ба даргоҳи худаш қабул кунава. рости мо дар муддати 5 шабона рӯз 13800 сомон ҷамъ шуд дар хазинаи хайрияи мо. ман рости бовар надоштам, ки дар ин муддати кӯтоҳ мо ҳамқадар сум ҷамъ мекунем. ин видео барои он хотире кардам, ки мо ниёз ба шумо дорему худованд ин хайрҳое карде дар номаи амолтон бинависава. он бародаре, ки ҳадди ақал ягон чиз кӯмак карда наметавонад, ҳамин хоҳиш мекунам, ки ҳамин видеои моро паҳн кунед, ки шояд ягон бародар дига бинаду ягон кӯмаки худашро бирасонад. раҳмати калон. бисёриё дар тамоми комментариёҳо навиштанд ва гуфтанд, ки масалан баъзеҳо нафаро гуфтанд, ки дар бораи худи беморӣ каме ҳам маълумот медодем, ки беморӣ чӣ гуна беморӣ аст, ки мо гуфтем бемории красная волчанка. ва шумо чӣ гуфтанд, духтуро чӣ гуфтанд дар бораи беморӣ? рости як профессор аз шаҳри Питер ба калаш гирифт, ки оиламашона ки биёраш ва гуфт муддатша ба мо. рости дар аввали видео нанависем, ки чанд сомон муддат дар кор буд ҳамоҳагӣ. рости вай профессор гуфт, ки муддати 1 сол, зиёда аз 1 сол, мумкин то 2 сола кашад табобати ҳамин одам. аз ҳамин сабаб дар ин видео мо шумораи сума нависем, ки ҳамин қадар сумо дар лозим аст. ҳадди ақал то 250 000 сомонӣ модда лозим аст. ҳар чизе ки маводои тиббӣ ки дар кор аст, ҳамашон гарон аст. аз ҳамин сабаб рости бисёр бародарон савол доданд мана, ки ака барои бисёр бародарон занг мезананд, ки мега ака барои чӣ шумо нанависед. бисёр каналон ки отказ карданд, ки гуфтанд мо намепартоем видеоро, ки барои шумо нависеги нест, ҳадди ақал чанд сомон аст, чанд сомон бояд ҷамъ шавад. аз ҳамин хотир мо ин видео дуюма кардем, ки ҳадди ақалли ҳамин пул 250 000 сомон аст. хуб, дӯстои азиз, бародарои азиз, ҳамаи шуморо сараввал ташаккур мегӯям ва баъдан тамоми шуморо ба омадомади иди рамазон табрик мекунем ва ташаккур мегӯем, ки дар ин моҳ моро паҳлӯ буден. рости бовар намекардем, ки мо ин қадар дар муддати кӯтоҳ метавонем, ки касе маблағ ҷамъ кунад, ин қадар маблағ ба даст биёрем. ва воқеан ҳам хеле хуб шуд, ки шумо маблағҳои лозимаро пешниҳоди мо кардед, яъне як муддат ҳам, ки як миқдори муайяне ҷамъ шуд. ташаккур ба онҳое, ки паҳлӯи мо буданд, видеоро паҳн карданд, чӣ дар инстаграм, чӣ дар ютуб. ташаккур ба ҳамаи якояки шумо, ки яъне паҳлӯ мо буден ва бовар дорем, ки дар оянда низ паҳлӯи мо мешавед ва айни замон бошад, хеле ки файзулло гуфтанд, як миқдори муайяне ҷамъ шудааст, ки набошад аз 13800 сомонро дар бар мегирад ва маблағи муайяне, ки ба мо бисёриҳо мепурсанд, ки чӣ гуна маблағ ба шумо лозим аст, то кадом андоза маблағ лозим аст, чаро шумо нагуфтем, ки ин қадар маблағ лозим аст барои шумо. рости барои ин ҳеҷ муайян набуд, чизе намедонистем, ки то кадом андоза ин маблағ чӣ қадар аст ва чӣ қадар барои мо лозим аст. аммо тақрибан аз ҳисоби оне, ки духтур муайян шуду, яъне кишваре мерафтаи мо муайян шуд, мо тасмим гирифтем, ки чун хеле табобати тӯлонӣ дорад, барои ҳамин мо тасмим гирифтем, ки ҳадди ақал барои соли аввал ҳеҷ набошад, чун аз нигоҳи дорувориҳову дигару дигар, яъне аз рӯи дигар бемориҳое, ки дигар касалиҳое, ки ба ҳамин беморӣ гирифтор шуда буданду яъне табобат карданд, ба ҳисоби кам 250 000 сомонро дорем. аммо ҳар нафаре, ки ҳатто 1 сум ҳам хайр мекунад, ин барои мо хуб аст ва ташаккур мегӯем барои дастгиритон, барои кӯмактон. паҳлӯ мо бошед, саломат бошед.